салом довталабони азиз, дарси сеюмини мо ҳаст аз фанни биология. мавзӯи мо бофта ҳаст. бофта. савол мешавад, бофта чист? бофта ин маҷмӯи ҳуҷайраҳо ва моддаҳои байниҳуҷайравӣ аст, ки аз ҷиҳати пайдоиш сохтор ба ҳамдигар монанданд ва вазифаи яхеларо иҷро мекунанд. инҷо қоидаи бофта оварда шудааст. маҷмӯи ҳуҷайраҳо ва моддаҳои байниҳуҷайравӣ, ки аз рӯи сохт, пайдоиш яхела буда вазифаи муайян, яъне якро иҷро мекунанд. инчунин тамоми узвҳои растанӣ аз бофта таркиб ёфтанд. чӣ хеле ки дар дарси гузашта мо дар мавзӯи ҳуҷайра маълумот дода будем, ғайр аз ҳуҷайра боз инчунин дар танаи растанӣ ҳаст бофта. маҷмӯи ҳуҷайраҳо ва моддаҳои байниҳуҷайравӣ ҳосил мекунанд бофтаро. хоб чӣ пояи растанӣ бошад, чӣ реша, чӣ баргу чӣ меваҳову чӣ гул ва тухмшам аз маҷмӯи бофтаҳо таркиб ёфтааст. хуб дар ин ҷо оварда шудааст таблитсаи номи бофтаҳои растанӣ. хуб номи бофта масалан дар растанӣ ҳаст бофтаи эпителӣ ё ки бофтаи рӯйпӯшкунанда. вазифаи бофтаи рӯйпӯшкунанда эпителӣ муҳофизатӣ ва алоқаманд кардани растанӣ бо муҳити беруна. яъне растаниро муҳофизат мекунад ва бо муҳити беруна алоқаманд мекунад. ҷойгиршавиаш бошад ин пӯст ва пӯк. яъне дар қисмати пӯст ва пӯки растанӣ чунин бофтаи пӯшиш вуҷуд дорад, ки дар слайдҳои оянда боз мебинем. хуб дигар намуди бофтаи растанӣ ин бофтаи ҳосилкунанда аст ё бофтаи меристемавӣ. аз калимаи юнонии меристос гирифта шуда маънояш тақсимшаванда мешавад. ҳуҷайраҳои ин бофта беис тақсим мешаванд. хуб вазифаи бофтаи меристемавӣ сабзиш ҳосил кардани ҳамаи бофтаҳои дигар. яъне ҳамаи намуди бофтаҳо аз бофтаи меристемавӣ ҳосил мешаванд. хуб ҷои ҷойгиршавии бофтаи меристемавӣ куҷо аст? ин дар нуги навда, хуб муғҷаҳо ва қисми сабзиши реша ва камби. қисми сабзиши решаро мегӯянд конуси сабзиш, камби дар қисмати поя ҷой шудааст. дар инҷа бофтаи меристемавӣ ҳаст. хуб ин ду намуди бофтаи растанӣ буд. сеюм намуди бофтаи растанӣ бофтаи гузаронанда аст. бофтаи гузаронанда дохил мешавад ксилема ва флоема. вазифаи бофтаи гузаронанда ин гузарондаи моддаҳои ғайриорганикӣ ва органикӣ. ҷойгиршавиаш бошад дар чӯб аст. ксилема дар чӯб, ки сохториш рагҳо аст, ва флоема бошад дар лиф, ки сохтораш найчаҳои элакшакл аст. хоб дар чӣ бофтаи дигар? бофтаи механикӣ. бофтаи механикӣ вазифааш ин мустаҳкамии узвҳои растаниро таъмин кардан. дар реша, дар поя, дар барг, дар ҳама ҷо ҳаст ва мавқеи ҷойгиршавиш яъне нахҳои механикӣ дар поя, дар реша, боз дар барг низ вуҷуд дорад. хуб бофтаи панҷуми растанӣ ин бофтаи асосӣ аст. бо номи дигар бофтаи паренхимавӣ меноманд. хуб бофтаи паренхимавӣ вазифааш ҳосилкунӣ яъне синтези моддаҳо ва захираи онҳо. ҳам моддаҳоро ҳосил мекунад ва ҳам чунин захира мекунад. хуб ҷойгиршавиш дар мағзи барг, яъне қабати мобайнии барг, мағзи барг ва инчунин дилаки поя ва реша. хуб ин буд маълумоти умумӣ дар бораи 5 намуди бофтаи растанӣ. яъне дар танаи растанӣ зиёда аз садҳо бофтаҳо вуҷуд дорад. ҳамаи онҳоро ба ҳамин 5 гурӯҳ муттаҳид мекунанд. хуб ҳозир ҳар яки ин намуди бофтаҳоро аз наздик дида мебароем. хуб якум гап мезанем дар бораи бофтаи меристемавӣ. мо гуфтем бофтаи меристемавӣ аз калимаи юнонии меристос гирифта шуда маънояш мешавад тақсимшаванда. яъне ҳуҷайраҳои бофтаи меристемавӣ беис тақсим мешаванд ва ҳамин хотир ҳуҷайраҳои бофтаи меристемавиро ба ибораи дигар бофтаи ҳосилкунанда меноманд. дигар намуди бофтаҳоро ҳосил мекунанд. хуб анакунун меристема дар танаи растанӣ аз рӯи ҷойгиршавӣ дар танаи растанӣ анан бофтаи меристемавӣ ба 4 гурӯҳ ҷудо мешавад. якум меристемаи апикалӣ. меристемаи апикалӣ ё меристемаи нугӣ меноманд. хуб меристемаи апикалӣ ё меристемаи нугӣ ин ҳам ҷойгир шудааст дар нуги навда ва поя ва ҳам ҷойгир шудааст дар нуги реша. яъне кадом минтақае ки конуси сабзиш ном дорад, дар он ҷо ҳатман бофтаи меристемаи апикалӣ вуҷуд дорад. меристемаи апикалӣ яъне меристемаи нугӣ. аз ҳисоби меристемаи апикалии нугӣ навда ё ки поя, сабзиши навда ё поя ба вуҷуд меояд. аз ҳисоби меристемаи апикалии нугии реша бошад, сабзиши нугии реша ба вуҷуд меояд. хуб дигар бофтаи латералӣ аст. бофтаи латералӣ ин паҳлӯӣ бисёртар дар поя вуҷуд дорад. ҳамун камбие ки дар поя вуҷуд дорад ва ғафсшавии пояро таъмин мекунад, ана ин бофтаи латералӣ яъне ки паҳлӯӣ
ба ҳисоб меравад. хоб бофтаи меристемияи интеркалярӣ дар бисёр растаниҳо, масалан ин бисёртар инкишоф ёфтааст дар растаниҳои оилаи хушадорон, масалан бамбук ё ин ки худи гандум ҷавдор ҳамёда. хоб бофтаи меристемияи интеркалярӣ вуҷуд дорад ки бандӣ, бофтаи меристемияи бандӣ мешавад. хоб бофтаи меристемияи бандӣ ин сабзиши бандии растаниҳоро таъмин месозад. чорум гурӯҳи бофтаи меристемиявӣ аз рӯи ҷойгиршавӣ ки дар ин расм оварда нашудааст, ин бофтаи меристемияи захмӣ мебошад ки ба ибори дигар калиус меноманд. ҳамон минтақаи растанӣ ки захмдор шуд, хоҳ реша бошад, хоҳ барг, хоҳ навда, хоҳ поя, дар он ҷо бофтаи меристемиявии захмӣ калиус ба вуҷуд меояд ва аз ҳисоби он ҳамон узви осебида регенератсия мешавад, яъне ки барқарор мешавад. хоб мегзарем ба гурӯҳи дигари бофтаҳо. бофтаи асосӣ. хоб бофтаи асосӣ ба се гурӯҳ ҷудо мешавад. бофтаи асосие ки вазифааш синтезкунии моддаҳо аст. хоб бофтаи асосии захиракунанда вазифааш захираи моддаҳо ва бофтаи асосии ҳавобар вазифааш захира кардани ҳаво. хоб бофтаи асосии синтезкунандаро меноманд ассимилятсионӣ меноманд. ин бофтаи асосие ҳаст ки асосан дар мағзи барг ҷойгир шудааст. ана инҷо барг аст, барг дар буриш ва ин минтақа бошад минтақаи мағзи барг ба ҳисоб меравад ва дар ана ҳамин мағзи барг ҷойгир шудааст бофтаи асосии ассимилятсионӣ. ин бофтаи асосии ассимилятсиониро ба ибори дигар хлоренхима низ меноманд, барои он ки дар ин миқдори зиёди хлоропластҳо вуҷуд дорад ва дар ин минтақа фотосинтез мегузарад ва дар натиҷа моддаи органикӣ ҳосил мешавад, яъне синтез мешавад. ба ҳамин хотир бофтаи асосии синтезкунанда гуфтанд. хоб бофтаи асосии захиракунанда паренхима. бофтаи асосии захиракунанда бофтаи асосии паренхимавӣ аст. ин бисёртар дар баргҳое ки моддаи ғизоиро захира мекунанд, ё лундаи картошка ки моддаи ғизоиро захира мекунад, ё тухми растанӣ, ё меваҳои растанӣ, яъне кадом минтақа, ё дилаи масалан гирем дилаки пояи дарахт, ҳамон минтақаи растанӣ ки дар он ҷо моддаи ғизоӣ захира мешавад, дар он ҷо дида мешавад чи бофтаи асосии захиракунанда, яъне ки паренхимавӣ. хоб дар чи бофтаи асосии ҳавобар. бофтаи асосии ҳавобар ин айренхима аст. бофтаи асосии ҳавобар айренхима аст ва айренхима бисёртар инкишоф ёфтагӣ аст дар растаниҳои ботлуқӣ. хоб инҷо расми бофтаи меристемиявӣ, бофтаи асосии ҳавобар айренхима тасвир шудааст. хоб дар ин ҷо ҳаст ҳуҷайраҳо. ин худи ҳуҷайраҳои ҳамин бофта, ҳуҷайраҳо. агар нигоҳ кунем, ана ин бошад ҷафъи байни ҳуҷайравӣ. ҷафъи байни ҳуҷайравиашон нисбат ба ҳуҷайрашон беҳад бисёр ва масофаи зиёдро дар бар мегирад ва дар ана ҳамин ҷафъи байни ҳуҷайравиашон миқдори зиёди оксиген захира мешавад. ба ҳамин хотир номи ин бофтаро мегӯянд бофтаи асосии ҳавобар ё ин ки айренхима. маънои калимаи айрос хус мешавад ҳаво. хоб яъне ҳаво захиракунанда. мо гуфтем бисёртар дар растаниҳои ботлуқӣ рушд кардааст, инкишоф ёфтааст, барои он ки онҳо дар минтақаи оби зиёдтар месабзанд ва дар решаҳошон ҳаво намерасад. бояд бофтаи асосии айренхима дошта бошанд ки ҳаворо захира кунанд. хоб дигар намуди бофта бофтаи гузаронанда. мо дорем бофтаи гузаронанда, уже аз рӯи номаш маълум аст ки вазифааш гузарондани моддаҳо аст ин бофтара. хоб бофтаи гузаронанда ду намуд мешавад, ксилема ва флоема. бофтаи гузаронандаи ксилема ҷойгир шудааст дар чӯб. бофтаи гузаронандаи флоема бошад ҷойгир шудааст дар лиф. хоб сохторҳошонро мебинем. хоб бофтаи гузаронандаи ксилемада дохил мешавад трахея ва трахеид. трахея ва трахеидҳо ба ибораи дигар ҳар ду ҳамира дар ҷойгӣ мегӯем рагҳо. яъне рагҳо дар танаи растанӣ раг вуҷуд доштааст, лекин дар танаи растанӣ раг вуҷуд дорад, дар дохили раг на хун балки об давр мезанад, об ҳаракат мекунад. хоб ҷои ҷойгиршавии бофтаи ксилема гуфтем дар чӯб аст ва ин ҷараёни болораванда аст. об ва моддаҳои минералиро, обе ки дар таркибаш моддаҳоро ҳазф шуда дорад, ҳаминро аз қисмати поёнӣ аз реша то ба навдаву баргҳо мебарад. ина ҷараёни об дар ин ҷо тасвир шудааст ки чӣ хел боло рафта истодааст. хоб дигар намуди бофтаи гузаронанда бофтаи гузаронандаи флоема аст ки ин ҷойгир шудааст дар лиф. дар лиф ҷойгир шудааст. сохторҳои бофтаи гузаронандаи флоема найчаҳои элакшакл мебошанд. мана ҳамин канале ки боло рафта истааст ва дар байни онҳо сурохиҳо вуҷуд дорад ба монанди элак, сурохиҳои элак. ба ҳамин хотир мегӯянд найчаҳои элакшакл. найча аст, найча. ҳамин найчае ки
модда ро ду тарафа мекашонад. агар ксилема як тарафа мекашонад, танҳо аз поён ба боло мебурд моддаҳоро, моддаҳои ғайриорганикиро, флоема бошад моддаҳои органикиро ду тарафа мебарад, ҳам аз поён ба боло, ҳам аз боло ба поён. баъд дар байни ҳамин найчаҳо сурухиҳои элакшакл вуҷуд дорад, ба ҳам хотир мегӯянд найчаҳои элакшакл. хоб инчунин дар иҷа ҳам найчаҳои элакшакл асту, инами худаш найчаҳои элакшакл ва ҳуҷайраҳои ҳамроҳ низ дорад. ҳуҷайраҳои ҳамроҳ дар найчаҳои элакшакл часпидан ва найчаҳои элакшаклро ғизо медиҳанд, барои он ки аз ҳамон моддаи органикие ки дар таркиби худаш дорад, ҳуҷайраҳои найчаҳои элакшакл ғизо гирифта наметавонанд, ғизоро аз ҳисоби ҳуҷайраҳои ҳамроҳ мегиранд. хоб ин буд бофтаи гузаронанда. дигар бофта бофтаи рӯйпӯшкунанда аст. бофтаи рӯйпӯшкунанда вазифаи аввалин дараҷааш гуфтем, дар слайди аввал гуфта будем ки вазифаи аввалин дараҷаи бофтаи рӯйпӯшкунанда ин муҳофизат ба ҳисоб меравад ва алоқаманд кардани организми растанӣ бо муҳити беруна. боз инчунин моддаи газ, нафаскашӣ, транспиратсия, инҳо низ вазифаи бофтаи рӯйпӯшкунанда ба ҳисоб меравад. сохторашро мебинем. хоб бофтаи рӯйпӯшкунанда се гурӯҳ ҷудо мешавад, се намуд мешавад: пӯст, пӯк ва пӯстлоқ. бофтаи рӯйпӯшкунандаи пӯст, пӯк ва пӯстлоқ ин аз рӯи пайдоиш, инкишофёбӣ бофтаи пӯшиш. хоб якум бофтаи пӯшиши пӯст пайдо мешавад, баъд пӯк, баъд пӯстлоқ. хоб бофтаи пӯшиши ё рӯйпӯшкунандаи пӯст ин ҷойгир шудааст дар куҷо? Ин ҷойгир шудааст дар қабати аз ҳама берунии болои барг, болои меваҳо, болои тухм, ё ин ки болои решаву ва поя нест. Яъне аз ҳама қабати берунӣ ба ҳисоб меравад. Масалан, мо инҷа тасвир кардем баргро. Ин минтақае ки мо тасвир кардем, дар ҳаминҷа барг дар буриши хоб дар буриш. Вақте ки дар буриш баргро нигоҳ кардем, ҳамин ду минтақа пӯст ба ҳисоб меравад. пӯсти болоӣ ё эпидермиси болоӣ мегӯем ва ин бошад эпидермиси поёнӣ ё пӯсти поёнӣ. ана ҳамин эпидермисҳо таркиб ёфтаанд аз бофтаи рӯйпӯшкунандаи пӯст ва дар бофтаи рӯйпӯшкунандаи пӯст ҷойгир шудааст инчунин сурохиҳо, ки ин сурохиҳоро меноманд масома. дар инҷо масома хушрӯтар тасвир шудааст. як қисмати онро вақте ки гирифтем, калон кардем, дидем ки дар инҷо чи аст? Масома ҷойгир шудааст. тавассути масомо кадом ҳодиса ба вуҷуд меояд? вақте ки масомо кушода бошанд, CO2 дохил мешавад ва оксиген хориҷ мешавад. Дар натиҷа фотосинтез, барои фотосинтез оксиген, дар натиҷаи фотосинтез оксиген хориҷ мешавад ва CO2 сарф мешавад ва ҳамин мубодилаи газ, доду гирифти газҳо тавассути кадом чиз мешавад? Тавассути сурохиҳои пӯст. сурохиҳои пӯст чӣ ном доранд? Масома. вақте ки масома кушодаанд, ин раванд ба вуҷуд меояд. ё ин ки просто нафаскашӣ, воридшавии оксиген ва хориҷшавии CO2 ё дигар транспиратсия, обухоркунӣ, ин ҳама тавассути масома ба вуҷуд меояд. ин якумда масома кушодааст, ҷафи байни масома дида мешавад ва инҷа бошад масома чӣ? Инҷа масома маҳкам аст. хоб дигар намуди бофтаи рӯйпӯшкунанда ин бофтаи рӯйпӯшкунандаи пӯк аст. бо гузашти вақт бофтаи рӯйпӯшкунандаи пӯст метавонад ба бофтаи рӯйпӯшкунандаи пӯк иваз шавад. хоб дар пӯк наскдонаҳо вуҷуд дорад, наскдонаҳои адасакҳо. ҳамин наскдонаҳо сурохиҳое мебошанд, ки тавассути онҳо мубодилаи газ. Дар инҷо транспиратсия ба вуҷуд намеояд. тавассути масома мо гуфтем ҳам мубодилаи газ ба амал меояд, ҳам транспиратсия, лекин тавассути наскдонаҳо танҳо мубодилаи газ ба амал меояд. яъне воридшавии оксигену ва хориҷшавии CO2. дар бисёр растаниҳои дарахтӣ мо мебинем, ки дар ҳамин танаи дарахт сурохиҳо аст. ана ҳамин сурохиҳо наскдонаҳо ба ҳисоб мераванд. хоб дигар намуди бофтаи рӯйпӯшкунанда ин бофтаи пӯстлоқ аст. бофтаи рӯйпӯшкунандаи пӯстлоқ. хоб бофтаи рӯйпӯшкунандаи пӯстлоқ бисёртар дар растаниҳои дарахтӣ аст. сохти анатомии пояи дарахта мо мебинем, ки аз дохил дилак, баъд чӯб, ана баъд камби, баъд лифу пӯст ҷойгир шудааст. ана пӯсту лиф бо дар байнашон пӯк аст, ки дар инҷо тасвир нашудааст. дар аҷзоягӣ ёро мегӯянд пӯстлоқ. ана ин пӯстлоқ бофтаи рӯйпӯшкунанда ба ҳисоб меравад. вазифааш муҳофизати растанӣ ва алоқаманд кардани гуфтем растанӣ бо муҳити беруна. хоб охирон бофтаи растанӣ ин бофтаи механикӣ. дар инҷо мо тасвир кардем, ина тасвирашро овардем. хоб бофтаи механикӣ асосан ба бофтаи механикӣ дохил мешавад нахҳо. бофтаи механикӣ гуфта ба ибораи дигар арматур низ меноманд дар ҳамин растаниҳо, барои он ки вазифаи такягоҳӣ, вазифаи мустаҳкамиро иҷро мекардагӣ бофта ин бофтаи механикӣ аст. бофтаи механикӣ дар тамоми узвҳои растанӣ метавонад бошад дар масалан лиф, дар қисмати лиф, метавонад бошад дар қисмати масалан гирем чӯб,
میتونه در قسمت دومچه برگ یا اینکه دومچه میوه یا اینکه در خود ساخت داخلی میوه در اندوکارپی میوه ده. خب میتونه در دلخواه منطقه رستنی باشد. و برای چی من اینجا لیف و چوب رو نوشتم؟ همین نخ‌هایی که ما در اینجا گفتیم ساختار بافته مکانیکی اصلا نخ به حساب میرود و همین نخ میتواند که در لیف و در چوب باشد. و همین نخ‌های لیف میگن مینومن can be form این نخ‌های لیف. نخ‌های چوب باشد لیبری فرم. یعنی هم خیلی اصطلاح هست. نخ‌هایی که در چوب جای گرفتن لیبری فرم و نخ‌هایی که در لیف جای گرفتن کامبی فرم مینومن. خب بعد همین کجا کلمه نخ اومد؟ این حتما بافته مکانیکی. مثلا میگه که نخ‌های لیف کدوم نوع بافته است، میگه نخ‌های چوب کدوم نوع بافته است، یا نخ‌های دمچه میگه این میوه کدوم نوع بافته است. این همه بافته مکانیکی به حساب میرود. این بود موضوع بافته رستنی ها. تشکر و دقتتان.